ассалому алайкум дӯстону бародарон, подписчикони муҳтарам ва касоне ки аз дуру наздик ва меҳмонон моро тамошо кардастен, як маротиба агар салом ва дуруди хидмат мерасонам. Шербачо, имрӯз 28 июли соли 2024 навор кардем баҳри шумо бародаро. Рости гап навори имрӯзамон навори хуб мегзара ки хона гирифтагем то ҳатто 95000 сомонӣ. И шутка нестай бародаро. Пеш аз тамошо кардани навор дар ҳамин канали мо як дона лайки бесмон мезанем дӯстони азиз. Подписатсияро зер мекунем, фаромӯш намекунем ҳатман. Аз навори имрӯзамон бохабар мешавем бародаро. ва касоне ки хоҳиши реклама кардан дорем бародаро азиз, мақсад хона дорем, мошин, замин фарқ надорад, метавонед ки дар рақамҳои рӯи навор буда ба мо муроҷиат кунед дӯстони азиз. Мо иншоалло ки мегирем хона, замин ва мошини шуморо дар навори оянда ба реклама мегзорем бародаро азиз. ҳамроҳи маълумотош равон кунед агар бихоҳен. инак тамошо кунем бародарҷоно. марҳамат. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад дӯстони азиз. ба эълони якми имрӯзамон мегзарем дӯстони азиз. эълони якмон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. рости гап бовар кунед, агар дар комментария бисёр нависонда гуфта аз шаҳри Душанбе мақсад ҳамин сексия ам бошад, гуфт хона монем бародари азиз. гапи ёрад аз замин намонед. дар шаҳри Душанбе тарафи Зарафшон дар бардаро 5 метраш як комнатаи 35 метр квадратия. нархша акамон 290,000 сомонӣ мега. боз муомила дора. мақсад хона дар шаҳри Душанбе. 6884 метавонед ки ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ занг бизанед. хонаи хубай, ҳама чиз дора. WhatsApp имо дора бардар азиз. муроҷиат кунед. як комнатаи 5 этаж дар 5 метраш. шарти шароит барои зиндагӣ кардан ҳастай бардар азиз. об аз ҷиҳати обу свет ягон грамм танқисӣ намекашед. мақсад ки ин намехел хона, намехел ҳолат, намехел состояние. агар мақбултон боша бародарҷоно занг бизанед ҳатман. бо иншоалло ки ягон қисми дига арзон мекунам. эълони димон дӯстони азиз. эълони димон масоҳаташ беҳад калонаи сотиқаш калони бадай бародари азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Нав, деҳаи Сангинов боло. 42 сотиқи замин бародари азиз. хона секомнатагай, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай бародари азиз. мактаб як 200 метр дуртарай мега. нархша акамон 330,000 сомонӣ мега. дар рӯи навор будаги рақамошда 25-22 WhatsApp дора ва дастиш 20-60 метавонед ки шумо ҳатман ин бардора аз номи канали мо занг бизанед. 3 комнатай мега. хонаош 8x4 4x4 бардаро 3x3. хона пушташ аз ғишти пухта сохтагиай. масоҳати замин беҳад калон. об парчовай. ина хитон тамошо кунед. ина хел об ҳастайда мақсад аз ҷиҳати об танқисӣ намекашам бардар азиз. оби сипетам дорам. марҳамат агар мақбултон боша ҳатман аз номи канали ман занг бизанед када. ба эълони сеюмон мегзарем шербачаҳо. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар Фархор. бовар кунед агар хай ҳавлиш стяжка нестай. хонаи ғиштиам нест. хонаи лоияй. нархш вообще дар замин зайга. бовар кунед агар дар райони Уртабузай. дар Фархор райони Уртабуз 7 сотиқи замина бардаро 3 комнатай. хона дарунашам бад нестай. дарунашам созакай. чотка абои гирифтагӣ. рақамош охириш 90 метавонед ки ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ, ҳам имо. марҳамат дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. сухан карден дар комментария нависонден, гуфтен ака аз Фархор мақсад аз именно аз Уртабуз бошад. як хонаи арзонтар ба навор гир. гапи шуморо дар замин намондам бардаро. навор кардем имрӯз.
марҳамат касе дай махқул боша агар 130,000 сомонӣ вообще нарх дазминай. Эълони чорумон бардор азиз. Эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, фабрикаи Истиқлол Д 4 комнатагай, нёкин 4 комнатагай 400,000 сомониш мега. Неки дар талабош ҷавобгӯй охи дар шаҳрай Душанбе да. Рақамаш охираш 3032 ҳам WhatsApp дора ҳам дастӣ метавонед ки муроҷиат кинед. Даруни хона безеб нест, вроди нёкин хатон чотки хашру кагай. Ҳавлияй мақсад хеле секси ҳам нест. Хонаи заминӣ 3 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни дар дарун ва подвал ҳамаш ҳастай хулас. Аз ҷиҳати обу свет 1 грамм танқисӣ намекашем бардор азиз. Мактабу масҷиду беморхонаву дорухонаву дигараш мақсад дур несте бардоро. Фабрикаи Истиқлол Д. Марҳамат агар мақултон бошад дӯстон занг бизанед ҳатман. Эълони панҷумон намегзарем шер бачо. Эълони панҷумонам эълони бад нест, эълони хубай. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Савхози 4 мегам бардоро. Агар шунавида бошен, хона ҳавлиш стяжка кагай, чотки хишрак бад нест. 4 комнатагай 12 сотиқ заминен ёкин чо хона арзон шудаги. 4 комнатагай 12 сотиқ замин нархша 230,000 сомонӣ мега. Рақамаш 934 14 11 52 ҳам WhatsApp дора ҳам дастӣ метавонед ки муроҷиат кунед бардоро. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Савхоз 4 гуфтем, деҳаи Фирдавсӣ. Ина бардор азиз, подписчикои муҳтарам, дарахтои мевадиҳандам доштааст, рости гап ангурам будааст. Чойлобша хай хидмат мекунем бардор. Ангуркор бошӣ агар боғроғ карда бошӣ мефаҳмем бардор азиз. Ина марҳамат агар мақултон боша ҳатман аз номи канали ман занг шом бизанед. Ба эълони шашумон мегзарем дӯстон. Эълони шашумон чияй? Эълони шашумонам хона дар Фархор, беҳад хонаи арзона хуб, талаботи хушонда ҷавобгӯ ва нармани дар ноҳияи Фархор будааст. Райони мавзеи Уртабуз дар Фархор дар Уртабузаш. 3 комнатагай 7 сотиқай бардор азиз. 145,000 сомонӣ мега. Хай қимат нест. Рақамаш 886 00 43 86 ҳам WhatsApp дора ҳам дастӣ бардор азиз. Агар ки мақултон боша занг занед. Масъалаи обу светча напрс мега. Масъалаи обу светда напрсен ки мақсад ҳамаш 100%. Хона аз дурам аз наздикам бад нестай. Ба фикрам ки стяжка кайгай ҳавлишин. Желанитона бибинед дӯстон. Эълони ҳафтум 145,000 шутка нест. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 беҳад хонаи арзона. Боваркунед агар дар ноҳияи 5 3 комнатагай ёкин 8 сотиқ дар ин хона або гирифтагӣ 95,000 сомонӣ мегаи бача. 95,000 55-56 метавонед ки шумо занг бизанед ҳам WhatsApp ҳам дастишда. Сабаби арзон шуданаш мега камтари пул дар кор аст, баъдтар мумкин хонарам боз қимат ҳам кунем. 3 хона плюс калидор плюс аловхона плюс анҷомхона плюс баня ва ҳоҷатхона ва ҳавзи 24 куба. Кондитсионер ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%, техспорт сертификат метавонӣ пага оформид кунӣ. Об да маҳалла ҳастай мега. Дар маҳалла об ҳаст, яъне ки турба худат метавонӣ бикашӣ. Масъалаи светш ҳаст, мақсад проблема нест. Дар маҳалла об ҳастай, турбаро мекашем бардоро, тавассути турбаҳо оба мекашӣ дар ин хонат медрори бардор азиз. Ина айҷам ба авроди аз дур аз наздик ҳамаш хишрак как положено. Агар ҳами хонаи мондагии ма шумо намақул боша бардоро занг шом бизанед. Аз шумо чӣ меро бардоро? Мо аз шумо бисёр чиз талаб намекунем. Агар илоҷиш бошад дар ҳамин навори мо як дона лайки бесуном базанем бардор азиз. Аз шумо ҳеҷ чиз намерава. дастгири шумо пешравии кори моҳои фаромӯш намекунем лайкову подписатсияра. дӯстон, подписчикои муҳтарам ва касоне ки нав омагиен дар ҳамин канали ман, мисли ҳамин бародаро, агар шумо бихоҳен хона ё мошин ё замин ё квартира фарқ надора, ягон молу маҳсулоти техникӣ ҳам боша, агар метавонед ки ба мо муроҷиат кунед, мо дар навори оянда мегирем мегзарем.
رقم‌های ما برای رکلام 970 31 37 37 زنگ بزنید. تشکر تو همین دم با ما بودن دوستان عزیز. تا نورهای آینده خداوند یار مددگارتون.